айдоркунандаи давлатӣ рӯзи 3 июл аз додгоҳи ноҳияи Пресняи шаҳри Москва барои блогери зодаи Тоҷикистон Караматулло Ҷабборов, ки 2 феврали соли 2020 дар метрои Москва дар мавзӯи коронавирус пранки ноҷое карда буд, 4 соли зиндон талаб кардааст. Ҷабборов аз 9 феврали соли 2020 инак қариб 1.5 сол боз пушти панҷара қарор дорад. ёдовар мешавем, рӯзи 2 феврали соли 2020 5 ҷавони аз 17 то 25 сола, 3 шаҳрванди Русия, 1 зодаи Қирғизистон ва 1 зодаи Тоҷикистон дар вагони метрои Москва аз истгоҳи Полежаевская ба самти истгоҳи улица 1905 года ҳаракат дошт. Мардумро бо коронавирус тарсонида ва дар байни издиҳом таҳлука андохтанд. дар видеое ки пранкерҳо дар интернет нашр карданд, дида мешуд, ки яке аз онҳо, ки дар рӯяш ниқоб кашидааст, якбора дар байни вагон асош меравад ва ба дасту по задан сар мекунад. мардум аввал мехоҳанд ба вай кӯмак расонанд, вале касе аз пранкерҳо мегӯяд, ки вай гирифтори коронавирус аст ва азбаски он вақт мардум тоза аз коронавирус хабар ёфта буду аз сироятшудаву сахт метарсид, ҳама аз бари вай дур мешаванд ва баробари ба изгоҳ расидани метро тарки вагон мекунанд. ба гуфтаи тафтишот, ин саҳнаҳоро Караматулло Ҷабборов наворбардорӣ карда дар интернет гузоштааст. ба зидди пранкерҳо аввал бо қисми аввали моддаи 213 кодекси ҷиноятии Русия авбошӣ парванда кушоданд, вале сипас иттиҳоми онҳоро ба қисми дуюми моддаи 213 яъне авбошии гурӯҳӣ иваз карданд. ҳамроҳи Ҷабборов дар ин парванда боз ду шаҳрванди Русия Исаченко ва Мелихов низ ҳастанд. айдоркунанда барои Ҷабборов ҳамчун ҷазо 4 соли зиндон ва барои Мелихов ва Исаченко 3 соли ҳукми маҳбаси низомаш умумӣ талаб кардааст. ҳукми пранкерҳо рӯзи 2 август эълон карда мешавад.